ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедвор ҳастам ки тансияту хонаобод ҳастед ҳар куҷое ки бошед. Тамошобинони азиз, пеш аз оғози видео мехоҳам ба шумо як эълон дошта бошам. Марҳамат гӯш кунед. Дар канали Таҷмама, ки яке аз каналҳои беҳтарин дар миёни мо занҳои тоҷик мебошад, конкурс оғоз ёфт ва дар ин конкурс шумо метавонед ки бо ивази 300 рубл, яъне шумо билет мегиред, бо ивази 300 рубл соҳиби тӯҳфаҳои тиллогӣ гардед. Зиёда аз 30 тӯҳфа ҳаст дар ин конкурс. Марҳамат бинед чӣ қадар занҷираҳои хушрӯ, чӣ қадар чаллаву комплектҳои беҳтарини тиллогӣ мондагӣ ҳастанд. Шумо метавонед пурратар маълумотша аз худи анамин канал пурсон шавед. Ссилкаша ма дар комментария закри пид мекунам. Бинед тӯҳфаҳошона чӣ қадar хушрӯанд. Баъд пурратар бо маълумотша ё ин ки аз анамин рақамое ки дар рӯи экран ҳаст, ба ҳамин рақамҳо занг зада маълумоти пурраша гиред. дӯстони азиз, дар имрӯза видео анамин хел паплинои дубайскира, паплинои доинг ва чанд намуди дигарам мехоҳам ба шумо нишон диҳам. Новинкаоша, гулои навша ба чанд намуд санг доранд ҳамоноша. Касое ки хучон мехоҳанд омада харидорӣ кунанд, марҳамат дар Корвон, тарафи Обтовӣ, тарафи Корвон Сити, таги Нависо, якум, дуюм ряда анамин хел паплино фурӯхта мешавад. Бинед гулои нав, паплино аз 100 сомон то 165 сомонаи нархошон. Ман фақат доингу дубайскиша дар назар дорам нархоша. Бо ҳаст чӣ хеле ки медонед, ман бисёр видео кардагӣ ҳастам дар бораи ҳамин паплино. Арзоноям ҳастай, бисёрай арзоно. Марҳамат тамошо кунед, пурратар каседа ки дар кор боша бо дар комментария нависед. Бинед чӣ хел сангҳои дизайнерскӣ доранд, ино хушрӯанд. Ин ҳамаш гулои нав. 3-4 намуде ки буд, и новинкаҳо буданд. Бо ман якбора ба навор гирифтам. Хостам ба шумо низ нишон диҳам. Сангчаошона бинед, ино сангҳои 3D-янд, дизайнерски задагиай. Ҳам ҷавси хушрӯай, ҳам тозаянд. Чӣ хеле гуфтам, 3 метрш аз 100 сомон сар меша то 165 сомона. Маълумоти пурраша бо нависед, ман мефаҳмонам барои шумо, касе ки мехоҳад харидорӣ кунад. Иҷа дар намин намуд доингай. Доинго нархошон аз 80 сомон то 120 сомонай. янами хел кам сангош, мисол санги дождикаш 120 сомонай. Гулои нава дӯстони азиз ва 120 нархи донашай, нархи оптумуш арзонай дӯстони азиз. Касоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд, агар дар Тоҷикистон бошад, марҳамат Корвон, анамин тарафи Корвон Сити, якум ряд таги Нависо, ё дуюм ряд ё якум ряд рафта бинед, дар ҳама ҷо фурӯхта мешаванд анамин намуд паплино. иҷада бинед, ино ҳамаш сангҳои дизайнерски задагӣ ҳастанд. Якум сорт. Чанд нафар пурсон шуда буд ки анамин хел паплинои нава нишон диҳед ва ман хостам дар видеои имрӯза ба шумо гулое ки буданд якбори дигар такроран ба навор гирифтам ва якчандтае ки мисол бори аввал ман ба навор гирифта истодам ва айни замон пешниҳоди шумо гардида истодааст. Бинед чӣ хеле ки гуфтам, дубайскиёш аз 100 сомон сар меша, 3 метрш то 165 сомона. Ино ҷудо мешаванд ба камсанг, ба бесанг ва ба сангҳои дизайнерскӣ. ина марҳамат. Ҳамин чин нархера ки ман мегӯм барои шумо дӯстони азиз, ин нархи 3 метрша дар назар дорам. яъне ки 3 метрш ҳамин қадар нарх аст. баъд дар бораи бо почта равон кардан ба Русия бисёртар савол метиҳанд ба мо. Доставка гуфтам мепурсанд. дӯстони азиз, бо почта вақте равон мекунӣ, аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса ва нархи 3 килобор 160 сомониай. Марҳамат, агар касе хоҳад нависед ба ман. ина ё дубайскиянд. кабутуш ҳастай. ана зардиш ҳаст. имсол бисёртар агар аҳамият дода бошед, ҳамин ранги зард биромадагиай дар паплино.
баъд ана ино доинган, вале санги бисёрш. марҳамат. Сангҳои бисёрш 140 сомона ҳастай, 160 сомона ҳастай. Сангҳои дизайнерскиш. Бо кадомаш чӣ нархе ҳаст? нависед, бо ма ба шумо мефаҳмонам. Баъд як чиз дигара мехоҳам ба шумо фаҳмонам, дӯстони азиз, ки вақтҳои охир бо анамин танқиси интернет кашида истодам ва барои ҳавай на ҳама вақт комментариҳои шуморо ҳамаша хонда метавонам. бахшиши зиёд на ба ҳамаш ҷавоб дода метавонам, барое ки ҳозир фақат анамихе барои видео партофтан чихеле ки мегӯянд интернета эконом карда истодам. ина бинед. ино доинган камсангошон ҳастай, бесангш ҳаст ва дизайнерскиш. ина гулмайдоош ҳаст. аз ин гулмайда бардоваш ҳастай, баъд сиёҳош. касоне ки дӯст медоред, марҳамат, анамихе гулмайдооям ҳаст. ду намуд аз ана ин гулмайда ҳаст. доинган иноям. нархошон аз 100 сомон, балки нархошон ин намудора аз 80 сомон то 120 сомонай. ана бинед. ишамам хел. ин тарафш слингай. слингора дар видеои пешина ман нархоша гуфта будам. ана ин доинг хушрувай. мулоим. бисёртар мепурсанд ки доинг чӣ хеле материалай, дӯстони азиз. доинг и ҳам ғафсай материалаш, ҳам мулоимай, яъне шолк надора, шох нест. аввал рости манам намедонистам, вақте ки порсол ман ами паплинора видео мекардам, ҳар чизе ки савдогаро пешниҳод мекардан ҳамуна видео мекардаму гап мезадам. баъде ки мисол тӯли 1 сол ба навор гирифтам, ман ҳам фарқ кардани доингу мисол слингу баъд бо люба дора паплино ҳаминора фарқ карданша ёд гирифтам. ина инҷада бо ҳаст анамихе гулош. ино ҳамаш ваёянд. доингои гулмайда. на марҳамат. тамошо кунед, каседа маъқул шуда боша, марҳаматкор вон биёед. тарафи анамин корвон сити тагинависо якум ряд и ҷои анамин арзони паплинояй ба фикри ман. бо намедонам. бисёртар амиҷара ман нархнавошкатишинос ҳастам, рости дигар ҷоша не. ва ба шумо тавсия метиҳам. ана инам гули навай, дӯстони азиз, бинед. дубайскиё 165 сомон, 100 сомон, 100 бо 20 сомона ҳаст. кадомеш ки дар корай нависед дар комментария, ё ки касоне ки ватсапи моро медонанд номероша. дар бисёр видеоҳо ман ватсапа мондагӣ ҳастам. нависед, баъд бо ман мефаҳмонам. инамиам санги бисёршай. дубайски паплина. ҳам паплинора дар баъзе ҷоҳо рости баъзан вай меган корейски паплин меган, баъзе ҷоҳода дубайски. ҳамеша фарқша ман худам нафаҳмидам. ҳамин савдогаро чизе ки пешниҳод мекунанд ба мо нишон метиҳанд, мо низ ҳамон чиза ба шумо ба навор гирифта сухани онҳоро мерасонем. вале сифати анамин корейскӣ ё ин ки анамин дубайскиё беҳад сифаташ хубай, ғафсай, рангошонам намерава. паплини мулоими хушрувай, пахтагӣ. дар баъзе ҳолатҳо пилагиам меган, вале ин пилагиёи 250 сомонаи туркӣ нестанд, дӯстони азиз. ваёра ман ба навор гирифтагиам насиб боша видео карда нишон метиҳам.